алайҳинна. Имом Термизӣ ривоят мекунад аз Расули Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам, мегӯяд се дуо мустаҷоб аст пеши Парвардигор, ҳеҷ шакки шубҳае нест дар иҷобат шиданаш. Даъватул мазлум ва даъватул мусофир ва даъватул волиди ливаладиҳи ав ало валадиҳи. Аввалаш дуои мазлум, шахсе ки зулмаш мекунад. Дуюм дуои мусофир, мусофире ки ай Худо метарсаву ай фармони Худо сарпечӣ намекунад. Ва ниҳоят сеюм дуои падар дар ҳаққи фарзанд ё бар зидди фарзанд. Дар ҳаққи фарзандам кана иҷобат мешавад, бар зидди фарзандам кана иҷобат мешавад. Субҳон. Марде омад гуфт: ё Расулаллоҳ, ҳамин падару модар чӣ ҳақ дорад дар зиммаи фарзанд? Гуфт: ҳумо ҷаннатука ав норук. Ин падару модар барои тура ё ҷаннатанд ё дӯзах. Ё калиди ҷаннатанд дар хона овезон, ки ҳамин даст дроз мекунӣ ҷанната пропускша мегирӣ, ё ки ҳамин коғази дӯзахтанд, ки ҳамон агар ҳам тариқи ранҷидан рост дӯзах меравад, дига ҳеҷ фоида намедиҳад. Масъала бисёр масъалаи зиддӣ. Ҳоле ҳам бузургоерам ки ба ҷову мартабае расидиям, ба Худо қасам, ба хидмати падару модаро расидагиям. Ҳатто дар ҳамин кори дунё ҳам агар бигирӣ, ҳамин одамое ки мебинӣ дар дунё иззат доранд, вазифаҳои баланд доранд, ҳурмату эҳтиром доранд, ҳайбат доранд, ҳамаш ҳамон касое ҳастанд ки хизмати ҳамин падару модароро кардагианд. Бе ин намешавад. Баъзе ҷиноёте ҳастанд ки Худои таоло ба қиёмата намемонаш, дар ҳамин дунё ҳал фаслш мекунад. Якеша намеяд. Ҳамин мақсад ки бирру обоакум табарракум абноукум. Расули Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфт: падару модарро эҳтиром кунед, дар ҳақшу эҳсону некӣ кунед, некиву эҳсон аз фарзандоту мебинед. Агар дар ҳаққи падару модар зулм кардӣ, ай фарзанда даҳ чанду сад чанд мебинӣ. Илоҷ надорад. Як кас нақл кард, гуфт: ҳамин Ховалинда як бача мусафеди падарша қамчин шаб карда истай мерафт. Ҳамин дар як деҳае ки ҳам агар ду се оила дора надора, давидем, қапидем, Худо лаънатат кунад, тай шаташ кашидем. Ҳамон мусафед гуфт: назаненаш бача май. Ай бар падари тари бача наълат ки наху бачаи падар наълат падари хича бизана. Гуфт: ман худам вақт шуда падарам як қамчин задам, ина ай фарзандам ҳафт ҳашта қамчин хӯрд. Кардӣ мебинӣ ҳамо тадину тудон. Барои бугӯ ки ӯ ғуруру такаббур ӯ ҳеҷ фоида намекунад. Анам бират гарданакта кач ку, саракта хам ку, чӣ дашнома ҳақоратет мекунад бику, не ки дуоша бигӣ ҳо бибахшад ки кор безеб. То замоне падар набахшад, Худо намебахшад. Риза рабби фи ризал волид ва сахату рабби фи сахати. Ризои Худо дар ризои падарай, хашма ғазаби Худорам дар хашма ғазаби падар. Худо ҳидоят мекунад. Мо ҳамин мусулмонҳо ҳамин қадар аллоҳу алайҳи васаллам аст. Ин суннат ҳам суннати қавлӣ аст ва ҳам суннати феълӣ. Чаро феълӣ? Зеро Расули Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам ҳамин корро анҷом додааст. Дар соли сеюми ҳиҷрӣ имом Ҳасан таваллуд шуд. Ҳасан соли сеюм таваллуд шуда. Вақте таваллуд шуд, Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам дар ҳафт рӯзагиш ду қишқор худаш гирифта овард, ду қишқори ахтакардагӣ. Мега қишқорора ба дасти муборак кишту гуфт: ё Фотима, иҳлиқи раъса. Фотимаҷон гуфт: сарша битрош, сари Ҳасана. Ва таваззани, вазн бикаш, мӯи сарша вазн бикаш. Ва тасаддақи бивазниҳи мин вариқ, ба вазни мӯи сараш нуқра садақа кард. Баъдан вақте ки гӯспандо кушта шиданд, сара тирошиданд, ҳазрати Алира гуфт ки ё Али, гуфт, бачаи мара чӣ ном кардӣ? Ҳазрати Али паҳлавон буд, охи ҳама медонем, як ҷанговарай, паҳлавонай, яъне ҳар кас ба худаш кумир дора ва ҳамин паҳлавон мардум ҷанга дӯст медорад. Барои ҳамин гуфт ки ман ҳарбаш ном кардам, ё Расулаллоҳ. Ҳарбаш ҷангӣ мешавад. Ҳарб. Ҳазрат гуфт: не, гуфт, и Ҳасанай, ира Ҳасан ном мекунед. Инами як суннати пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам барои мо чӣ як олама ошкор кардааст. Аввалан киштани мол ба шукргузории неъмати Парвардигор. Вақте Худои таоло соҳиби фарзандат кард, бояд ки мол бикшӣ. Дуюм, гирифтани мӯи сари фарзанд, то ин ки кӯдак бедарду беранҷ, беолоиш ба камол бирасад. Ва ниҳоят севум, гузоштани ном ки паспорти ҳар як фарзандай. Ном ки ба ҳамун ном мешиносанаш, ё боиси ифтихораш мешава, ё сабаби зиллати сарпастиш. Бибинед, барои ҳамин ира суннати феълии пайғамбар гуфтанд. Чаро қавлӣ? Барои он ки ҳазрат саллаллоҳу алайҳи васаллам ба анҷом додани ҳамин кор иктифо накард. Мабодо дар оянда касе нага ки хай ӯ пайғамбар буд, ӯ хоси пайғамбар буд, мо да дахл надора гуфта сарпечӣ накуна. Ҳазрат мо шуморо таъкид кардааст: куллу ғуломин раҳинатун биақиқатиҳ, ҳар тифл гаравгони ақиқаи худ мебошад. Яъне ҳамин маҳфили ақиқа дар ҳаёти ояндаи кӯдак таъсир дорад. Гаравгон яъне заложник. Хишти аввал чун гузошт меъмор рост, то сурайё меравад девор рост. Ана ҳамин хишти аввал аки рост гузоштӣ, иншоалло ҳамон фарзанд дигар рости хишрӯ месавзад. Барои бисёр муҳим ай, дар ҳаёти кӯдак ҳатто таъсир дорад. Баъдан ҳазрат ҳамон ақиқаро барои мо ба ҳамин се ибора баён кард. Ҳазрат гуфт: тузбаҳу анҳу явма собиъиҳ ва юҳлақу раъсуҳ ва юсамму. Ақиқа он аст ки дар ҳафтрӯзагии кӯдак ба хотири шукргузории неъмати Аллоҳ мол забҳ карда мешавад ва мӯи сари фарзанд сутурда мешавад ва барои фарзанд номе гузошта мешавад. Ақиқаи намеяд. Ин маҳфили азон гуфтану таҳник, комша ширин кардан ё дар ақиқа намедрояд. Азона агар илоҷиш боша, ҳамон рӯзи аввали таваллуд бояд бигӯӣ. Агар дар родом набоша, дар хонат боша, ҳамон рӯзи аввал азону қомата мегӯӣ. Таҳник, комша ширин карданам ҳамон хелай. Ягон хирмоак ҳам мегирӣ, мехоҳиву мақсад ҳамон оби даҳанат қати ки ширин айку, коми кӯдака ширин мекунӣ ки бирава. И иншоалло ҳам ана қувваташ мета, ҳам мақсад желудкада кор медроя, ба синаи модара хушрӯ мегира. Ҳам табаррук аст аз пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам. Аммо ақиқа ҳадди ақаллаш ҳафтрӯзагиай. То кӯдак ҳафтрӯза нашава, ақиқа карда намешавад. Ана дар ҳамон ҳафтрӯзагӣ дар осор омадааст, дар осори саҳобаҳои пайғамбар, аз ҷумла аз модармо биби Оиша ривоят аст, дар 14 рӯзагӣ ё дар 21 рӯзагӣ падари фарзанд ё бобои фарзанд, абу соҳиб даракаш, агар писарча бошад, ду гӯспанд мекуша ё ду буз мекуша ё як гӯспанде як буз мекуша, агар духтарак боша якта, ва шурӯъ мекунад ба маҳфили ақиқа. Мол куштан мақсад дар ақиқа суннат аст. Дар қурбонӣ воҷибай, дар ақиқа суннат. Дар ислом ҳамин ду маҳфиле ҳастае ки то хунакунӣ намешавад, ба харидани гӯш намешавад. Якеш қурбонӣ ки воҷиб аст, дуюмаш ан ҳамин ақиқа ки суннати пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам аст. Шояд суол кунанд ки сабаб чи аст ки барои бача дута дар кор будааст? Бача да якта намешавад, суннат намешавад дута. Ба хотири он ки ҳақиқатан бача хурсандиш бештар аст. Дар дунё оилаи мусулмоне нест ки орзуи писардор шудан дар дилаш набошад. Ҳамин хел аст? Бечора занак 6 духтар кардааст, кампир як ғайрати дига кун, яке ҳамиш бача мешава. И тане хунобод худум ғайрат кунам, бе зани дига бигирам, ира кам ғам битам. Не, як ғайрат ки яке ҳамиш бача мешава. Не ки агар ҳамин ду се бача ки кард, мега хай дам буги басай. Оли яша басай. Ӯ барои фарзанд, писар номи падара зинда медорад, кори падара давом метаҳад. Ва ниҳоят сабаби дуюмаш ба хотири он ду мол мекушӣ дар бача ки ин маҳфили ақиқа тӯи хатнасури бача аст. Хатна суннати пайғамбар аст, аммо хатнасур гуфтанӣ ягон маъракаи ҷудогуна дар ислом омадагӣ нест. Хатнасур дар анами ақиқа медрояд. Иншоалло ина Абдулматина хатнасурша карданд. Пага мебураш охи, дар яксолагиш мебураш, дар чорсолагиш мебурад, дига таваккалш ба худо. Лекин ина маҳфили хатнаш аллакай баргузор шид. Духтар хатна надорад. Барои ҳамин дар писар расули худо саллаллоҳу алайҳи васаллам дута гуфтааст. Ҳоли занг мезананд: домло агар набошад чӣ кор кунед? Агар набошад, як бача дар дасташ телефонҳои ин кори аз 3 сол пеш буд, да валлоҳу аълам. Телефонҳои ӯ вақт ҳамин S5 ш ай ҳама номдор буд. Ҳамон S5 дар дасташ инам тари дорад. Домло ина ман надорум, чӣ тари кунам? Надорум, чӣ тари кунам? Гуфтум онро бар $400 бифурӯш. $400 ба 1000 мерафт, да? Дар $100 як бизак бихар бикушо, дар $300 дигараш як телефони дига бигир. Намебири ай руста. Дар мошини Кемри сувор. Samsung S5 дар дастат надорум читари ки ай бай ба худо қасам. Ай бай ин замоне нест ки бигӯй надорум. Ҳазрат дар соли сеюми ҳиҷрӣ ҳақиқатан надошт. Соли ҳоли бибинем таърихи ислома ҳамин соли сеюм соли чоруми ҳиҷрӣ соли қаҳтӣ ва гишнагӣ аст. Унам қиссое мекунанд ҳазрат дар шикамаш санг мебаста гишнагира. Саҳобаҳо гишна буданд. Ин ҳамин соло дар туғрӣ меояд. Аммо дар Ҳасан ҳам ду гӯспанд кушт. Соли чоруми ҳиҷрӣ Ҳусайн таваллуд шуд. Дар Ҳусайн ҳам ду гӯспанд куштааст ҳазрат. Нагуфт надорум. Ва ман яттақиллоҳа яҷъал лаҳу махраҷа. Ҳар касе аз Худо метарса, ҳар касе кореро ба хотири Худо мекунад, Худованд худаш махраҷа барош пайдо мекунад. Ва ярзуқҳу мин ҳайсу ло яҳтасиб. Ва рӯзиша аз ҷое кифоя мекунад ки дар ягон расчот нест. Худо раҳмат кунад Имом Ғазолиро қисса мекунад. Мега як марди Худо бачадор шидааст. Акнун маҳфили ақиқаша бояд баргузор кунад дар Миср будааст. Назди ҳамун раиси маҳаллашу мерава. Раиси маҳалларам як одами корбудкун, одами бағайрат будааст. Мега ки надорум. Ӯ деҳқоно бечоро надоштан ҳақиқатан. Ҳамин махсусан вақте ки зироат ҳаме коридан то ҳамун ҳосила гирифтана ҳечи дига надоштан. Аксараш бечоро ҳамун тухмира қарз мекарданд. Ҳечи надоштааст. Меоям назди раис ки ягон ҷо ягон динор биё бутем ҳамин маҳфили ҳақиқаи бачама баргузор кунам суннати пайғамбара. Ӯрам дустша мегираву куҷое як бою бойбачаву тоҷир будааст мегардонаш. Хона ба хона, дукон ба дукон, то намози асра мегарданд. Ҳамин камбағал мардум бечора пулёвиш қинаёхи. Ҳеҷ ка довериятшам намекунаву баъзе мардум ҳамтари андак поздний зажиганиянд. Агар не охи хонаобод ина боваршам накардӣ, о ту закот метеку ҳамун як динора закот бугу бите, бинавис як ҷоакда. Вақти мавсими пардохти закота чит ҳисобу китоб мекунӣ, о як динор мо пешакӣ додагием, ҳамун ҳисоб да мерава ку. Наметанаш қисса кута. Намози аср да як масҷид мехонанд, аки баргаштам омадаистиям дар раҳ, ай пеши қабристон мегузаштиям. Чашми ҳамин саркор дар қабри як ҷавонмард мерасад. Бо фалонӣ мега худо раҳмату мағфиратат кунад. Ин марди и диёр ту будай. Ин бача ҳар касе корш меғалтид, мегирифтам пеши ту меовардам, корша буд мекардӣ. Мо хиёле мекардам ки ин мардум ҳама хеле ҷавонмарданд. Инами то асра гаштем, як динор як бародари мусулмон шуда қарз надоданд. Худо туро раҳмату мағфират кунад. Дар ҳаққаш дуои хайр мекунанд меоянд. Ба хонада як динор ба ҷои доштастӣ мардаки хуба. Мегира ай байн мешканашу. Мега иш барои хидма ба як рӯзи сиёҳа, ба як рӯзи мабодораву икакша биги мақсад хароҷот ку вақте ки ҳосил та гирифтӣ баъд пули қарзи маро бармегардонӣ. Тилло ба шикастан қадраш кам намешавад. Тилло ҳамун тилло аст. Санги бадгавҳар агар косаи заррин шиканад, қимати санг наявзояду зар кам нашавад. Ҳамин косаи тиллоиро санг бишканарам, санг ягон гар қиматаш зиёд намешавад, ӯ тилло қиматаш кам намешавад. Шав баъди хуфтан меояд ҳамин марди саркор. Дроз мекаша, ҳамин фикр андеша да меравад ки эй бача, ин мардум қарза дига дар бародари мусулмоншо наметан, дар сурате ки қарз аз садақа дида савоби зиёдтар дорад. Агар садақа 10 савоб дошта бошад, қарз 18 савоб дорад. Ин оқибати кори мусулмонҳо чӣ мешида бошад? Ба ҳамин фикру андеша хобш мебарад. Ҳамин қариб қарибои субҳ дар хобаш ҳамун мардака мебинад, ҳамун мардаки мурдагиеро ки дар ҳаққаш дуо карда буданд. Мегӯяд ту маро бисёр мустариб кардӣ. Нахо як ҷавонмард набошад ки бародарша як динор қарз ната. Саҳар баъди бомдод хонаи мо бира, мега фарзандома бугӯ танура биканам, дар зери танурам як метри дига чиқир биканам, дар як афтоваи мисӣ 500 тангаи тилло ба ҷо карда будам, ба як рӯзи сиёра ана ҳамонро бигирам битанам бечорада. И ай хоб мехеза, ҳамин хоб дар сараш нақш бастааст. И худо, и бирам бугӯ қабул накунанд. Ғайри хоби пайғамбар хоби касе ҳуҷҷат намешавад. Имкон дорад хоб рост боша, имкон дорад дурӯғ боша. Рӯёи солиҳа фақат хоби пайғамбаро мешавад ки ҳаққай, тамом, дигар ҷои гап надорад. И ҳамин бомдода мехонаву ғизғизаш мекунад, хайби ами карначи я пуфурин бигемуш. Мехезанд, меоянд, Назди фарзандош мега бачаҳо ҳами дина дар ҳаққи падартон дуо кардем, ҳами шаб падартона дар хоб дидам. Ин ҳами хеле пайғом кард. Хай шумо ихтиёр доред, мо ягон авлиёрам нестем, мақсад даъворам намекунем ки хоби мо хоби дуруст аст. И тануртуна воли коршоямай. Некиам тари хоб дидам, хай гуфтан я бисанҷем. Танура кандан ҳақиқатан я метр мекананд, ҳамо афтоваи мисӣ мебирояд. Маҳкамаш кардааст, печондасташ, ҳамо дар дуруш 500 сикаи тилло. Ба ин марди саркор гуфт ки ҳаму бечораи дарвеш, ӯ фақир, ҳами як динор қарз талаб дора, ягон чи тамаъ надора ӯ. Фарзандои унаму ҷувонмарда, ай шер шербача мешава. Гуфтам падари моро савзаи хокиш як ваҷаб шидааст, иққа мардӣ дора, марги мо зиндаҳо ки ғайрати як мурдара надошта бошед. Поку пухил бахшидемш, ҳами табар бите. Як тинша намегирем. Меросия меояй ку. Мерави? Кор ҳамияй бародарон. Мехоҳӣ бачаҳот бачамард шаванд, худат мардак шав. Ай шер шербача мешава, ай мор морбача. Таърих ёд надора ки бизи мода шер зоида бошад ё ай така шер шида бошад. Анами шерамардову шеразано шербачораро ба дунё меоранд. Ира мегирад дар локиш мепечуна меора, наздаша ҳами ояра замзама мекунад. Ва ман яттақиллоҳа яҷъал лаҳу махраҷо. Ҳар касе аз Худо метарса, ҳар касе кореро ба хотири Худо мехоҳа анҷом бита, албатта Худои таоло барош ҳамин хел даромад пайдо мекунад. Ризқу рӯзиша ай ҷое мерасонад ки дар ягон ҳисобу китоб нест. И қапула мебина бечора дар умри сараш надида буд, охи 500 динор. 500 динор пули калон мешавад. 20 динораш ба суми имрӯза $2000. Ба ҳами як мушт мекунаву дар пеши ҳами саркор мереза, биги мега ай шири модарат ҳалол, ишай ту. Мега агар дар хоб мегуфт ки ягон ташаббугӣ мегирифтам. Нагуфт. Гуфт ҳам табар бите. Ҳамон ним динори худам куҷо дай? Ҳамон қарзи худма биёр. Ин тари мардак буданд ки ислом имрӯз дар тамоми дунё ҳаст. Дар Индонезия ва Малайзия рафт. Дар Япония масҷидҳои исломӣ. Аллоҳу акбар. Ин тари мардакҳо бурдан ислома. Зарби шамшеру оташ набуд. Тоҷирои ба ғайрат ба номус даст ба хайри мусулмон ислома бурдан ба ҳамон кишварҳо. Барои одам бояд ба ғайрат бошад. Э баша чӣ хеле мекунам? Ай ҷо меовам? Надошта бошум чӣ хел мешавад? Надорӣ. Ҳамун мола бикуш, зан та бифар қайлаш кина, майда майда хӯрданаш бигӣ. Як сол мехӯриш, 2 сол мехӯриш. Шарт нест ай ту маърака кунӣ. Не ки суннати пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ай мардак ша бикор. Пайғамбари ту карда будира. Нагуфт надоро. Хоб, рукни дуюми ақиқа гирифтани мӯи сар. Мӯи сар ҳатман бояд гирифта шавад бачаҳо. Аввалан худи пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам таъкид кард: иҳлиқи раъса, сарша битарош гуфт. Аз ҳама беҳтар тарошидан ай. Ҳамин лезва қати битрошиш агар ҳам сар тозаву хушнӯ мешавад, ҳам тамоми ҳамун микробое дар сар ҳастай ҳама ай сар сутурда мешавад. Барои ӯ гулак бирояд бечора, ӯ мумкин ягон 30-40 та попитка кунад. Меояд баракӣ, меояд поакӣ. Медонед ки вақте ҳамун овдон кафид, бачадон, ҳамун халтаи об, охи ӯ берун пури микроб аст. То замоне дар дури ҳамун халтаа ягон чи истироятш намекунад. Қудрати Парвардигорро бибинед, ҳамин паданалад, ин ҳамин вичи спид, ҳамин қадар хатарнок ай, ҳамин таъсираш намекунад. Наметуна ам мудрояд. Аммо вақте ки ҳамун овдон ки кафид, дигар вирусҳо ай ҳар су ҳуҷум мекунанд. Ай ҷумла ҳамун сарои ҳамун гудак пур ай ҳар хел микробу вирус ай. Ӯ ба як шуштан тоза намешавад. Агар трошиди иншоалло тамоми ҳамун микробу пикробҳо нест мешаванд. Аввалаш. Дуюм, дар зери пӯсти сар торҳои асаб қарор доранд. Вақте ки тори асаб таҳрик шуд, возбуждаться шид, биноӣ ва шунавоии кӯдак хуб мешавад. Ҳамун мусафедора бид, субҳоналлоҳ, ин ҳеҷ кас очки надорад. Бачаҳои ёш ҳоли дар маҳфилшу бишид, 2-3 та очкари киштагие албатта. Ё ҳар ҳафтаи саршона наметрошанд. Трошидани сар дар биноӣ таъсир дорад, дар шунавоӣ таъсир дорад, бародарои азиз. Хосатан вақте ки тифл дар тифлиш сарша метрошанд, биноиш хуб мешидааст. Ира ҳатто олимои Европара акр нав ина таҳқиқ кардиян, исбот кардиян. Бадли хел. Дар сурате ки моро 1400 сол пеш пайғамбар мо ира таъкид карда буд. Хуб, вақте ки мӯи сар тирошида шид, бояд ба вазни ҳамун мӯи сар нуқра садақа шавад. Оли мардума тарсудиян тилло гуфта, тилло дар ягон матни ҳадис наомадааст, бачаҳо, нуқра. Баъд вазни гудак не, вазни мӯи сари гудака эътибор мекунанд. Ин мӯи сар ҳамин дунё шава 3-4 грамм мешава, ай зиёд намешава. Ҳақиқатан имрӯз турозуе ки 3-4 грамма чен кунад камай, магарам ҷои заргаро бариш. И хунобод, и дилхоҳ турозура бихаб як 100 грамм мезана, ай ҷои 3-4 грамм ҳисоб мекунад. Барои ҳамин тахмини иншоалло ҳамин 30-40 сум агар ҳамин ҳисоб кунӣ бутӣ, нур ало нур мешавад. Нақрара муқа қимат нестай. Тахмин ҳамин ҳисоби миёна 3-4 сомонӣ будааст 1 граммаш. Ва ниҳоят севум рукни ақиқа, бародарои азиз, гузоштани ном ай. Як номи хуб, зебо, китобӣ, номе ки боиси ифтихори ҳамун кӯдак бошад. Агар ном таърих дошта бошад, бо нур ало нур ай. Ва барои вақти таърихи номша фарзанд медона, бачам ба хотири фалон одам трамтари ном кардам, фахр мекунад. Ҳамун нома ба ифтихор мегира, мегардонад. Ном паспорти мусулмон ай. Мусулмона ба номаш мешиносанд. Ҳамин ном бояд тарзе бошад ки биган номо чияй, Муҳаммад, иншоалло. Дигар саволи дин дар кор нестай. Ту ба кадом динӣ, ту мутааллиқ ба кадом динӣ бояд набошад. Алҳамдулилло, беҳад номи хубу номи зебо Абдулматин барои фарзанд аҳли хонадон гузоштиянд. Дар ҳадис омадааст, Расули Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфт: аҳаббул асмои илаллоҳ Абдуллоҳ ва Абдурраҳмон ва фи ривоятин мо туубида лаҳ. Маҳбубтарини номҳо дар назди Парвардигор номи Абдуллоҳай, номи Абдурраҳмонай ва дар як ривояте омадааст ки ҳар номе ки далолат ба бандагӣ кунад. Яъне ки пеш аз ҳамин 99 номи зебои Парвардигор агар ҳамин префикси абд биёяд, иншоалло нур ало нур ай. Хоҳ Абдулғафору, хоҳ Абдусаттору, ҳар чизе бошад, хоҳ Абдулматину. Кӯшиш кунед ки номи хуб бигзоре фарзандора, номе бигзоре ки Осия, Осия мумкин нест, не ки Осия мумкин аст, айнқатӣ мумкин нест. Барои ки пайғамбари Худо духтари ҳазрати Умар Осия ном дошт, айни содаи аз решаи исён, женский роди Оси, Осия. Осия ном карда будааст. Ҳазрат гуфт: анти Ҷамила, номи ту Ҷамила ҳай гуфт. Фаҳмидӣ? Не ки агар Осия ҳамзаву син қатӣ боша, Осия, тоҷик Осия намегӯяд ку, Осия мегӯяд. Осия дуруст ай. Осия номи Осия бинти Музоҳим, завҷаи Осма била накунед, завҷаи Фиръавни алайҳи лаъна аст, ҳамун зане ки ба ҳазрати Мусо имон оварду Мусоро калон карда буд. Пайғамбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам мегӯяд ки саидаи занҳои аҳли ҷаннат 4 нафаранд: Осия, Марьям, Хадиҷа, Фотима. Осия агар ҳамзаву син қатӣ бошад, дуруст аст. Боракалло. Мешава, ай 2 сола хурд набоша мешава. Ғунаҷин ай ба қай фармад. Мешава, акм мақсад ин як амри мустаҳаб мешава, не ки суннатӣ дига намешава. Ина мисле ки фарз кардем, ина намози суннати шома нахониву дар вақташа хуфтан шава. Хунди нафл мешава, савоби нафла мегирим, не ки суннат дига вақташ гузашта. Инам ҳамин суннати вақтӣ. Ай 2 сол, ҳамин фақат соли қамарӣ ҳисоб мекунанд. Соли қамарӣ аз солиш 354 рӯз. Ҳамин 2 соли қамарӣ хурд набошад, мақсад мешавад. Албатта. Агар мисол ина Худои Таоло 3 писарат бита, ҳамин як гов бикшӣ мешавад. Як кас чоргунӣ карда буд, ҳамун қазоқони мо чоргунӣ карда буд, 3 бачаву як духтар, валлоҳу аълам. Ҳамун як бақача кушт. Мешавад, ҳамаша мешавад. Хай, саволу ҷавоб шуда боша, битед савол.